ассалому алейкум дӯстони азиз, созе назен саломатиё хуб бай пеши Гулноза омадагием духтаро бош мода двойкои фасон овард, двойкои сабукаки тобистона паплинак хушрӯе ҳастанд ки бо кори дастӣ доранд. Духтаро нигоҳ кунед, ҳамааш кори дастӣ дора фасон. Размеро чӣ хеланд? ай 38 то 44 размер ҳастай. Нархаш 350 сомон. Оригиналошан тамошобино. Ана ина марҳамат расветкоша бинен чӣ хушрӯ. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 1-2 дарвоза 118 магазин. Ряди магазинҳои шишагӣ мешавад. Духтарако нигоҳ кунен, иқа хушрӯе ҳаст ки бовар кунен. Хеле двойка ҳози бозорда ҳеҷ ке наовардай. Фақат дар пеши Гулноза оригиналша метонен биёен бигирен. Духтаро 350. ассалому алейкум апо хоҳарони азиз, чун ҳар вақта ман ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. Ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. зиёда аз 10,000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. ҳар яки шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти олӣ лозим намешавад. ба коча баромада ягон чӣ фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. шумо аз хона набаромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кора ёд диҳем. ягон ҷои қиниш нест занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. барои ҳамин метавонед ки ба ватсапи ман нависетан, ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. 50 сомон. Ина зимистон дам ҳамид двойкаҳои фасон оварда буд, бо ина тобистонаям сезони двойкара сар кард. Хулас размерҳои хушрӯ дора, рангҳои фасон дора. Моделшам диден чӣ модели хушрӯча. Ана баъдан бо новинкаош ҳастай якта ба якта нишон метем. Киртои необычни хушрӯ вардагиай двойкаҳо. Ин ёша бинен бо иям двойкая буркошонкати ё чандан. Ана ин моделош боша 300 сомонай. Мана духчон хушрӯ Туркияй. Мана беҳад фасон паплинакҳои турецки тозаяй. Ина размерош чӣ хелае ёра? Размерошон стандарт будай то 3XL тақрибан. И 56 мумкин шава? То 58 мешидай. Расветкора бинен тамошобино чиқа расветкои фасон дора. Мана беҳад хушрӯ. Ҳамаш летни вариант. Мана ира бинен охи 300 сомон. Марҳамат духтарако дарозакана то зонуана ё? Мана то зонуай брукошонам амқи кушотаки хушрӯай. ина духтарако касе двойкара пуштанша нағз мебинен, ҳатман пеши Гулноза биёен. Двойкаҳои фасони бад овардагиай. Доставка дора, рақамош ҳаст дар рӯи экран. Касе ки мисол имконияти худаш омадан надора, нависенша худаш Гулноза бурда доставкатон мекуна. Мана биёен духтарако. Ина киртооша бинен, ҳами киртоора ҳамаша нав овардагиай. ҳозир нишон метиҳам мебинем ҳама каса. Ана ина ипек паплин киртаи духтагӣ нархи чандай? 400 сомон ипек паплин. Мана материалаш фасонак, духчам аҷоибот духтаро. ира бинен сангчадор. Стилаш фасони бадай. Мана каседа дар корай биёен 400 сомонӣ. Размер дора ҳай ҳамаш. ҳозир бора нав овардагиай барои ҳавай ҳамаи размерора, ҳамаи рангора меёбен духтарако. И тарафам ҳамаш кирта. хушрӯа. ина бинен гарошка бинен чӣ хушрӯае. ана баъд бо тигрш омадай. ҳар душам турецки. Нархошон чандан инора? Гарошик 400 сомон. Ана тигрш боша 350 сомон. Размеро чӣ хеланд? Размеро и ай 38 то 46 и 52 то 60. Духтаро и то 60 размер ҳаста, и то 56 то 54 56 хидмона. Размерои турки фарқ мекуна духтаро. Хулас биёен бо бинен. Ана ба духтарако двойкаи фасон. Ина киртаву намқа пиҷакҳои фасондор
дар назди Гулноза аксия шудагия ё 400 сом будан ҳозир 280 сомон шудагия. Марҳамат духтаро беҳад хушрӯвай пушаймон намешавен. Ина дар кор бошатона ҳатман метонен ки аз Гулноза дархост кунен доставкатон куна. И кирташам остиндарозай, кирташам тоқа метонен пушен, пиджакшам дига чикати мепушен. Хулас двойкаи фасон дигар расветкошам ҳастай. Оз дигар расветкашам нишон метиҳам. Бинен духтаро мана иша бинен сиёсафедш бо аҷоиб. Ина ҳамаш гулои хушрӯви тобистона. Иҷада бисёрай мана моделора бинен коричневиша ози бо нишон метиҳан. Иш бо узорош дига хебдая кабутака. Ана баъд бо коричневиш ҳастай. Хулас ҳамаи ҳамино 280 сомон шудагиай. Бурд мекунен духтарако. Ина двойкаи фасон кофтеста бошен. Пеши Гулноза биёен анами хушрӯва двойкара дар 280 сомон мегирен. Мана ира бинен охи духтагиай. И размерашон стандартай, а? Размераш стандартай духтаро. Тақрибан то 52 размер мешада. Мана. Ва духтаро ира бинен ҳами қахушрӯва и бо медонен материалаш аҷоиботай. Ози айпеш материалаша нишон метам. Бинен да материалаш чихе фасонай. Духташ худаш беҳтаринай качестваш. Ина материалаша бинен. Диден ҳам сабукакай, ҳам хушрӯва ира на овда медроя бушуви на мисол рангаш дига мешава. Ҳама тарафа киртаи фасон овардай Гулноза. Нархаш 380 сомон. Ина духтакша бинен чихе духти хушрӯ дора. Аз ин се расветкай, а? Се расветкай, и расветкаи дигаришам бинен. Нархшон чанда ёра? 380 размераш. Размер стандарт. Размершон стандарт будай. То инами 54 тақрибан мешавада. То 54 мешава ина. Нигоҳ кунен. Чихе фасон ина остинакошон. Ина хичон стойка варадник духтагиай. Хушрӯви бадан духтаро ай пеш ки омадед бо мебинен. Пешакаш замокча дора бо. Мана. Ана бадан тамошо бино. Ина михе двойка омадагиай. Юбка рубашка дора. Беҳад хушрӯ нигоҳ кунен. Аҷоиб паплинакан сабукакан. Нархаш 350 сомон. Иам стандартая? Размер катя? То чанда размер дора? 44 то 50 размер будай. Мана марҳамат духтарако хоҳен аз иноям дархост кунен. Шумо рақамашона медонед дар рӯи экран ҳастай. Метонед нависен барои доставка бо маълумоти бештара аз хичон гирен. духтаро инчунин чихеле медонен Гулноза Дубай рафтаги буд. Шумодай беҳад шарфои хушрӯ вардагиай. Қасар да фасонай баъд материалш аҷоиботай духтаро. Ина намеафта аз сар. Аҷоиб хушрӯ 150 сомон. Ана ин намудош боша бо вишивка дорошан. Янем гулако ҳамаш вишивкаян. Беҳад фасон. И моделш бо и расветка дора. Диден? Мана сиёҳшам ҳаст. Ози сиёҳшам нишон дидем. Ира бинен сиёҳшам фасонакай мана. Тоза Дубай материалшами шифонакашку мулоимай. Чи намуде бандед меиста сарда. Ана и бо сафедшам будай. Диден вишивка дор. Сафед бо сиёҳшам. Мана диден. Ана бо ҳаст ана инглиша. И ҳамои сиёҳша кашока. Бо сиёҳ мегвай. Гули сиёҳш аста. Бо вишивкаи сиёҳш аста. Ози нишон метем. Дигар намуд шарфошунам ҳамаш хулас 150 сомонӣ. Ина хоҳишмандо дар кор бошад доставкатон кунанд. Ана ин намудошам ҳастай духтарако. Нигоҳ кунед кадомеш ки маичнияй Калифорния инош 120 сомон. А кадомеш ина хеле вая шифоная? Гирбишин шифонай на иё боша 150 сомон. Марҳамат бинен чихе хушрӯвай интихобаш. Инаи сабз, анаи малиновый, ҳамаи ҳамино нархошон 120 сомонӣ тоза бори Дубай. Ира бинен вай хушрӯвай иш. Марҳамат ина оригинал 120 сомон барои шумо тамошобинони азиз. Ана вайш боша ина ин гирбишинош бошад 150 сомон. А гирбишинам якта кушоянам кабуча. Ина духтарако бинен фасониша. Иё дарозишон 220 будай тамошобино. баъд ҳеч намешава материалошон духтарако. Бо дили пур метавонен ки дархост кунен. Ира бинен охе чихе фасонан. Мана аҷоибот тоза бори Дубай духтаро. Биёен ё ки дархост кунен доставкатон кунанд. Сафедчам хушрӯва калони фасонай. Ана киртау мана кирта духтаро. Ира бинен иқа хушрӯ.
беҳад фасонак ҳам рангошон хушрӯй ҳам и материала бинед и чи материала Алёна чи и ха материали хушрӯя ира бинед духтаро хеле фасоншам аҷоибот нархш чандай бори мишок доштай 350 сомон ина чанд та расветка дора ёшам бинед духтаро қафасона не бовар кунед нами савремени стил киртои хушрӯ буфоратона пеши Гулноза биёену харидорӣ кунен дарозишон дарози хушрӯя мана дидем тамошобино чӣ қарангои фасон размерашон стандарт мана дидем то 52 54 размер мешава ина биёену аз анамино харидорӣ кунен